салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи ипотека аст. нафароне ки дар Русия зиндагонӣ доред, чӣ будани ипотекаро хеле хуб мефаҳмед. нафароне ипотека доред ё айни ҳол дар нақша ипотека гирифтан аст, метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ва лайк гузоред, класс монед ва дигарон фиристонед, поделиться кунед. вақте ки шумо лайк мегузоред, нафаре ки дар ҳамин соҳаи ипотека гирифтааст, мушкилӣ дорад ё ипотека гирифтанӣ аст, намедонад ки чӣ хел гирад, барои ҳамин видеоро тамошо мекунад ва ӯ хурсанд мешавад ва ба шумо низ савоб мерасад, ба ман низ савоб мерасад. барои ҳамин кори нек кунед. аз бахилӣ, аз бадӣ касе ба мақсад намерасад. кори нек назди Аллоҳ фаромӯш намешавад. ҳаминро бояд ба шумо фаҳмонам ки дар бораи ипотека ман пештар видео кардам дар канали ютуб. метавонед он видеои пештараро бинед ва зиёди инсонҳо рақами телефони манро дар комментарияҳо мепурсед. дар комментариҳои ютуб илтимос хоҳиш мекунед ки рақами телефонтона аз куҷо ёбем. ҳамин видеои мана бинед, бисёр экранҳода рақами телефони ватсапи ман навишта шудааст. марҳамат бинед ва масалан нафароне ки савол додам, ба ҳамон савол додагиҳо шумо низ фаҳмонед ё фиристонед, чунки аксарияти вақт ман серкор ҳастам, вақт надорам ки масалан ба саволҳо тезтар ҷавоб гардонам. ғайри ин гуфтаниам ки нафароне ки ипотека доред, ҳаминро бояд донед ки нав дар гостума аз тарафи депутатҳо, намояндаҳо ба ҳукумат пешниҳод шуд, яъне законпроект, лоиҳаи законеро пешниҳод карданд ки нафарони ипотека доранд ба онҳо сабукӣ дода шавад. чӣ хел сабукӣ? солҳои пеш нафарони ипотека доштанд, хона доштанд, масалан бо ипотека кӯдакони хурдсол доштанд. вақте ямо думо пули ипотекаро дар банк супорида наметавонистанд, бо кӯдакони хурдсол онҳоро аз хонаҳо пеш мекарданд ва он пулҳое ки дар банк дода буданд онҳо месӯхтанд. ҳамин масъалаҳоро ҷиддиян ҳозир дида истодаанд ва законпроект пешниҳод шуд аз тарафи намояндаҳои гостума, яъне нафарони ипотека доранд, яке аз ҷои кор монда мешаванд, ёке аз ҷои кор ронда мешаванд, масалан ё сокрашенӣ мешаванд, бемаош мемонанд, бедаромад мемонанд ва ҳамонҳо имконият дода шавад ки масалан ба банк муроҷиат кунанд, ариза супоранд, банк ба онҳо каникул диҳад. муддати 1 моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ то 6 моҳ, мумкин то 1 сол каникул диҳад ки ҳамин инсон яъне ҷои кор ёбад, даромади хуб ёбад, ҳамон қарзе ки дар вақти бекор монданаш надод, ҳамонро пардохт кунад. ана ҳамин законпроектро масалан дида истодан, ҳатман ин иншоалло ин қонун қабул мешавад. ин ба фоидаи нафароне мешавад ки мабодо бекор мемонанд, бемаош мемонанд, то кор ёфтаншона хонаро банк кашида намегирад. ана ҳамин беҳбудӣ барои нафароне ки ипотека доранд. ғайри ин зиёд инсонҳое ки ипотека гирифта истодаед, саволҳои зиёд ба ман медиҳед. ман хоҳиш мекунам дар кадом шаҳре ки бошед, дар кадом минтақае ки бошед, бе юрист, ҳуқуқшинос, бе адвокат ҳеҷ вақт масалан аз банк қарз нагиред ё ипотека нагиред ё ҳавлӣ замин, хона нахаред. агар пули налич дар дастатон дошта бошед ҳам масалан бе юрист, бе адвокат, бе маслиҳати онҳо нахаред, чунки хато мекунед. баъди хатогӣ ҷиддӣ кардед, бо маҷбур мешавед ки адвокат, юриста муроҷиат кунед, дар суд кори шуморо ҳал кунад. аз он маблағе ки барои маслиҳат медодед, аз он 10 карата зиёд медиҳед, ба кори шуморо ҳал мекунанд. барои ҳамин эҳтиёт бошед. бе маслиҳати адвокат, бе маслиҳати юрист шумо ягон чӣ нахаред ё ки қарз нагиред, чунки дар соҳаи банк тасаввурот надоред, фоизҳоро намефаҳмед, страховкаро намефаҳмед. масалан страховка жизн мешавад, страховка имущества мешавад, масалан страховка банк мешавад. ҳамна договор қатъи бояд банк ба шумо договор кунад. вақте шумо нахонед, сарфам наравед, русиро соз надонед, қонуна надонед, аз куҷо медонед он ҷо чӣ навишта шудааст? имзо монед, мегӯяд имзоатона монда рафтан мегиред. пага вай доказат мекунад ки шумо имзо мондагиед, имзои шумо аст, имзои шумо. тамом. ана барои ҳава эҳтиёт бошед. бе юрист, адвокат ҳеҷ вақт пули нақдам дошта бошед ё ипотека гиред, бе юрист, адвокат ягон корро анҷом надиҳед ки мушкилиҳои зиёд сари одамҳо омад, ба ман муроҷиат карданд. ман ба онҳо гуфтам ки аз сари вақт бояд юрист, адвокат муроҷиат мекардед. ба баъзе риэлторҳои муроҷиат мекунанд ки он риэлторҳо ҳуқуқдон юрист нестанд, баръакс онҳоро проблема мекунанд, баъд оянда дигар ягон чӣ ба онҳо кӯмак намекунанд. барои ҳамин, барои хато накардан ҳатман ба юрист, адвокат муроҷиат кунед, хатогӣ ҷиддӣ нашавад.
дар ҳолати ипотека гирифтан протседураҳои зиёд дорад. дар амони Аллоҳ бошед. Худо ҳофиз.